Салом алейкум, бинандагони азиз. Агар шумо мехоҳед, ки видеоҳои хандоварро тамошо кунед, пас ба канали Бобои Холдорбой обуна шавед. Акаҷон, рости гап, дар деҳаи мо анами Бобои Холдорбой охирон иштирокчи ҷанга, дига ҳамаш вафот кардан. Рости гап, бой ниҳоят хурсанд мешавад. Бобои Холдорбой! Салом алейкум! Ассалому алейкум. Салом алейкум! Худаш нағзай, саломатӣ, хуб. Ба шумо саломатӣ мехоҳем. Бикун, навараҳои бобише, навараҳои бобише. Марҳамат, марҳамат, ака, марҳамат. Худо ба шукр. Ана, Бобои Холдорбой, ана бародарамон тасмим гирифтанд, ки иштирокчиҳои ҷангда қанду орду, ана равғану майда чайда оварданд барои шумо. Худо ба шукр, худо ба шукр. Меҳнатҳои шуморо қадрдонӣ карданд, ҳама чи шуморо қадрдонӣ карда, орду ҳама чи оварданд. Ина қабул кунед. Раҳмат, раҳмат, бародар, худо нигаҳбон шава, худо нигаҳбонтон шава, навараҳои Зинда бобише. бошед. Анака, Бобиҷони, бародаро да, аки ҷавонода камтарак як насиҳатнома, як васият ки вақт шумо чӣ кор кардену чӣ хеле хизмат карден халқда, ватан модарда чӣ хел хизмат кардену, ини медалоро чӣ хел гирифтену, кадоми шаҳрҳоро гаштену, дунёро чӣ хел гаштену, ҳамаша нақл ки, Бобиҷон. Ҳамун давраи ҷангҳои фашистиро мегӯй. 41-у 45. Худо орӯзаро ҳеҷ ба ягон душмани касе гирифтор накунад, ба худое, беҳад рӯзи даҳшат буд, бовар. Шаҳри Волгоградда будему, худи Москвада будему, ана ба омадем лави ҳами дайраи Днепрда, лави дайраи Днепрда. Худаш ҳами фашисто аулаи дайра ҳами пошка қати задан ку, ин ҳамиҷа ҳали почада худаш ҳамиҷа ҳастай. Ҳамиҷа тири почка омада зад. Ана ҳамо айн ки ҷавони ботану ман ки бо қувват ки будум, тири пушка карана ки накард, худаш парида, рикошет дада, рафта дар як крышаи хона зад. Чапча дод, чапча дод. Крышаи хонаро ҳами талатуб када зада бурда гахи. Дидиам, вақти мусоида чӣ хел хизмат кардаган. Молодец, молодец. Ҷои хандаву ҷои чиш нест, ё баракат хизмат кардаган. Ана 5 сол, навасаҳои бобиш, ма нан нахӯрда ҷанг кардагим. 5 соли топпа тоғра мешава, мо нан нахӯрда ҷанг кардагим. Ака Бобиҷон, хеле дурӯғи бад нагӯ, пеш ёд ака хеле бачам нагзарону. Ака, чӣ хел 5 сол нон нахӯрда ҷанг кардӣ? Ба худо мегум, бовар намекунам, 5 соли топпа тоғра мешава, ки мо нон нахӯрда ҷанг кардагим. Бай, 5 сол шумо чӣ хӯрда ҷанг кардед агани? Фақат хлеб хӯрдагим, фақат хлеб хӯрдагим.